نیستید؟ با من خوش دامنت در کار. қабули барномаи рушди кино барои солҳои 2018-2022 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қадами наве буд дар рушди синамои миллӣ. қабули барномаи мазкур ба синамогарону ҳунармандон алалхусус ҷавонон имкон фароҳам овард, ки филмҳои гуногун жанри миллиро таҳия намуда саҳми худро дар рушди синамои ватанӣ гузоранд. далели ин гуфтаҳо филми ҳунарӣ ва мазҳакавии хуштоманҳо мебошад, ки мавзӯъҳои доғи рӯзро дар бар мегирад. филм дар жанри ҳаҷв ва драма омода шуда бозгӯи зиндагии чанд оила мебошад. муносибати хуштоманд бо келин, ҳурмату эҳтиром бо калонсолон ва муносибати хуб дар оила мавзӯъҳои асосии филмро дар бар мегиранд. гарчанде филм дар жанри ҳаҷв омода шуда бошад ҳам, пушти он саҳнаҳои ҳаҷвӣ зиндагии воқеии имрӯза инъикос ёфтаанд. акнун ман ба шумо исбот мекунам, ки ман нестам. гапзан муҳтавои филм, муносибатҳои оилавӣ, муносибатҳои хуштоманд бо келин, муносибатҳои модар бо фарзанд, муносибатҳои зан бо шавҳарро дар бар мегирад, ки бинанда вақте ки филмро мебинад шояд ба худ як хислатро гирад, шояд ба ягон шахси наздикаш монанд кунад. рости вақте ки аввалин бор шинос шудем, дар ҳақиқат гӯҷои ман модари худамро медидам, гӯҷои бародар ё худамро медидам. албатта ва гуфта мумкин ки бо тамошои ин филм бинанда ба худ ғизои маънавӣ гирифта метавонад. дар филми хуштомандҳо ҳунармандон Нисо Муҳаммаҷонова, Зульфия Содиқова, Лутфулло Давлатзода, Нуриддин Насриддин, Ташриф Халилов, Аъзами Розиқ ва чандин ҳунармандони дигар нақшофарӣ кардаанд. гуфтанд ба маврид аст, ки филмро гурӯҳи филмофарии Симо Синема таҳия намудааст ва ин аввалин филми таҳия намудаи коргардони мазкур ба ҳисоб меравад. бо рӯи пардаи синемо омадани филми мазҳакавии фазои синемои кишвар то андозае пур хоҳад шуд. ҳамчунин филми мазкур тавонист дар кашфи чанд ҳунарманди ҷавон саҳм гузорад. зансутуни хонадоне ин гапа фаромӯш накунӣ. ака зан не, мард сутуни хонадонаи мард. ин гап мавохида тааллуқ надора. воқеан падидаи хуш аст, ки имрӯзҳо синемои тоҷик аз ҳисоби ҷавонони соҳибзавқ пурратар гардида ба ин васила ин навъи санъати миллӣ рушд мекунад. боиси зикр аст, ки ин ҷавононро соҳибқадамӣ ва устуворӣ дар роҳи расидан ба қуллаи мурод ва бетафовут набудани имрӯзу ояндаи фарҳангу ҳунар ва синемои тоҷик ба ҳам овардааст. филмномаи филми мазкур дар таҳияи Умеда Раҳимова навишта шудааст. тавре мавсуф зикр намуд: дар зиндагии ман мушоҳидакор, бисёр мушоҳидакорам келинора мисол муносибатшон бо хуштомандо дида ба хулосаи омадам, ки дар атрофи ҳамин идея филм нависонам. яъне мара водор сохтанд, маҷбур сохтанд муносибатҳои келинҳои беруна, ки ман ҳамин идеяра рӯи коғаз биёрам. филми мазкур бо падид омаданаш рӯи экранҳои синемо дар дили ҳазорон бинанда маскан гирифта, такони наве дар синемои тоҷик ба миён овард. нахустнамоиши филми ҳунарии хуштомандҳо аз 12 то 16 ноябри соли 2018 дар толори замонавии Кохи Наврӯз баргузор гардида, кулли ҳаводорони синеморо ба ҳам овард.